макони асосии истиқболи ҷашни наврӯзи оламафрӯз дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе инҷо аст. Сокинони касбу кори гуногун ва дигар фаъолони ноҳияи Сино боиси баланди масъулияти шаҳрвандӣ дар даромадгоҳи ғарбии пойтахт ҷамъ омада аз ҷашни наврӯзи оламафрӯз истиқбол намуда истоданд. аз субҳи барвақт дар баробари намояндагони се ноҳияи дигари шаҳри Душанбе инчунин масъулини мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Сино бо корвони наврӯзии тариқи дарвозаи ғарбии пойтахт муждаи наврӯзро ба сокинон расониданд. тибқи маълумоти таърихӣ гузаштагони мо дар яке аз рӯзҳои таҷлили ҷашни наврӯз бо номи корвони наврӯзӣ маросими муҳташаме ороста бо ҳамдигар шодмонию хурсандӣ мекарданд, то ки тамоми сол ба кишвар хуррамию хушрӯзӣ ва ба хонадони мардум бахту иқбол ҳамроҳ бошад. таваҷҷӯҳ ба ҳикмату муҳтавои ин суннати наврӯзӣ як ҷанбаи хеле муҳими он, яъне оини пурра мардумӣ будани онро бори дигар собит месозад ва дар умум наврӯзро ҳамчун ҷашни хайру эҳсон, накӯкорию инсонпарварӣ ва созандагию ободгарӣ муаррифӣ менамояд. мо имрӯз сокинони ноҳияи Сино наврӯзи оламафрӯзро бо як хурсандӣ, шукӯҳу шаҳомат, бо рақсу тарона пешвоз гирифтем. хурсанд аз онем ки дар Тоҷикистон сулҳу субот ҳамеша ҳукмрон аст. мо шукрона аз он мекунем ки наврӯзи мо байналмилалӣ гардида бо ташаббуси пешвои миллат онро дар тамоми ҷаҳон таҷлил мекунад. дар партави сиёсати созандаву бунёдкорона ва дастгириҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор гаштани наврӯзи Душанбе воқеан ҳам пойтахти ватанамонро ба меҳвари чорабиниҳои бузурги фарҳангию сайёҳӣ табдил дода меҳмонон ва сайёҳони зиёдро ба шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои мамлакат ҷалб намуд. гурӯҳи эҷодии мо ҳамроҳ бо ширкатдорони дигари чорабиниҳои ҷашнӣ бо расонидани паёми наврӯзу баҳор аз иштирокчиёни фаъоли ин ҷашни мондагор буданд. воқеан наврӯз аз муборактарин ҷашнҳои миллии мо тоҷикон ва дигар мардумони ҳавзаи наврӯз аст ки аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башардӯстона, дӯстию ҳамкорӣ, созандагию ободкорӣ, инсондӯстию хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоию неъматҳои табиат мардумро гирди ҳам меорад. пас аз рақсу суруд маликаи наврӯзӣ сокинону меҳмонон ва фаъолони ноҳияи Сино ба сӯи ҷашнгоҳ боғи фарҳангӣ фароғатии Умари Хайём раҳсипор гардиданд. мақоми байналмилалиро касб кардани наврӯз имкон фароҳам овард ки мардуми олам аз фалсафаи эҳёгарию созандагӣ ва башардӯстонаи ин ҷашни бисёр қадима ҳарчи бештар огоҳ гарданд, зеро наврӯз танҳо марбут ба қаламрави ҳузури он набуда, балки суннату анъанаҳои неки он метавонад ҳамчун василаи ҳамзистии осоиштаи тамоми инсоният хизмат намояд. сокинону фаъолони ноҳия таҳти танини садои карнаи сурнаи тариқи хиёбони Нусратулло Махсум, кӯчаҳои Алишер Навоӣ, Низоми Ганҷавӣ ва Карамов ҳаракат намуданд. корвони наврӯзии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо ҳаракат намудан тариқи кӯчаву хиёбонҳои ноҳия сокинону меҳмононро аз омадани наврӯз пайғом медиҳад. онҳоро аз хоби ноз бедор намудаву ба макони асосии ҷашнгоҳ раҳсипор гардида истодааст. гурӯҳи эҷодии мо ҳамроҳ бо корвони наврӯзии масъулини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе тавассути кӯчаву хиёбонҳои ноҳия бо расонидани паёми наврӯзу баҳор роҳпаймоӣ намудем. ташкили корвони наврӯзӣ аз субҳи барвақт ва паёмрасонӣ ба мардум ба воситаи маликаи наврӯзӣ аз ҷумлаи анъаноти мондагору наҷиби ҷашни фархундапаи наврӯз ба ҳисоб меравад ки сокинони пойтахт ҳамасола онро ташкил менамоянд ва бо хуррамию хурсандӣ тавассути корвонҳо ба макони тантанаҳои идонаву базмгоҳи наврӯзӣ мераванд ва бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвари маҳбуб дар доираи тантанаҳои идона хурсандӣ менамоянд. дар баробари дигар ташаббусҳои пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар созмони бонуфузи ҷаҳонӣ Милали Муттаҳид ки ташаббусҳои зиёд доранд, ҷашнҳои миллии мо аз он ҷумла ҷашни наврӯз ҷаҳонӣ шуд, байналмилалӣ шуд ва мардуми тоҷик мо хушбахттарин мардум ҳастем ки имрӯз ҷашни миллии мо дар тамоми ҷаҳон қайд карда мешавад. бинобар ҳамин имрӯз мо дар қатори дигар ноҳияҳои ҷумҳуриямон мардуми пуршарафи ноҳияи Сино аз субҳи содиқ дар наврӯзро пешвоз гирифтем
با خاطر با مقصده که تا سال آینده میخواد در فضای صلح و آسایشتگی، در فضای امنی کامل خوشبختانه تا نوروز دیگر صحت و سلامت باشیم. تجلیل باشکوه دستجمعانه نوروز همه ما را به آن هدایت می‌سازد که به خاطر باز هم آباد و زیباگردانیدن هر یک گوشه وطن مقدسمان، از لحاظ اقتصادی نیرومند و پیشرفته گردانیدن دولت صاحب استقلالمان و از امروزه بهتر نمودن زندگی مردم شریف کشورمان هرچی بیشتر زحمت کشیم و همیشه سرجم و متحد باشیم. همین گونه اشتراکچیان این تدبیر دانه به باغ فرهنگی فراغتی عمر خیام رسیدند. کاروان نوروزی که امروز در پایتخت کشور عزیزمان شهر دوشنبه برگزار گردید، بهترین سنت‌های نوروز نیاگانمان را تجسم نموده سنت و آیین‌های قدیمه را با قبای دانه و به صورت نو، یعنی مطابق با پدیده‌های دوران صاحب استقلال تاجیکستان دیگر باره احیا گردانیده است.